салом алейкум дӯстони азиз, созии нағзани саломати хубаи духтарако як нуқтаи савдоро тавсиятон метим. Ҳатман биёен ҳам қокртои хушрӯ двойкои фасон овардаган, ҳамаши дона бори турки. Нархошона арзон кардаган. Марҳамат биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, дуюм қатор. Дуюм қатор ена? Якум қатор. Рақамашон аз дар рӯи экран. Мабодо мисол ҷошона наёфтен, метавонен қичонда нависен, занг занен, бо шумода мефаҳмонанд. Хулос духтарако, нархошон аз 100 сомон сар мешава. Иҷада турецки туничка киртачора распродажа кардаган 100 сомон. Ана двойкора боша распродажа кардаган 300 сомон. Двойкое ки 500-600 сомон будан. Мана духтаро нархшона 300 сомон кардаган. Шумо бо нависеншона суратошона мепартоян ба ҳазур бо метавонен ки интихоб кунен. Доставка доранд. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Доставка ҳаст. Ана баъд киртои подкладдори турки тоза. Ино чанд сомиянд? Мана нигоҳ кунен. Аксияи калон барои ид. Мана ба хотири ид инам хел киртои подкладдори фасоне ки 600 сомон будан, ҳозир 400 сомон кардаган. Тоза турки. Марамат духтаро, ягон ҷода ин нарх нестай. Метавонед нависеншона инамино ҳамаш бо вишифкаяй. На ҳоҷаҳои азиз, касе дар кораи ҳатман ами нуқтаи савдо биёен ё ки нависен бурда дастонда метиҳанд. Ана баъд бо ҳаст нерхи двойко. Ё чандиян? Ҳаминорам ҳам хеле кадай. Духтаро бовар кунен ҳами қадар ами кирто фасонан двойка бисёршон хеле айболошон аҳамиятиян чи доран. Накидка доран 400 ина магазин чизе дорен 400 са? Не, иш короче, неша, иш короче, нархи чунам 500 я. Ха, ина миқа? Дига иса ҳамаш 400. 400. Нигоҳ кунен, тамошо бино. Чизе ки мегирен ҳами қафасонам бовар кунен мада бо инамино қимат будан, не ке шумо метавонед ира биёен 400 сомонӣ гирен. Киртаяй двойка турецки тоза мана 400 сомон барои ин намуд куртоо беҳтарин нарха. И двойкаша бинен охи чихе хушрӯвайна и да кирта гирифтагӣ набошен. Ҳатман биёен аз намино харидорӣ кунен. Мана ҳамаш бо инамхе вай доранд хичон. Ҳеч меганам ха накидка доранд. Дар тобистон инамира любой паплин тонкати бо мепӯшен. Мана 400 сомон. Мана 400 сомон. И моделша бинен бо чихе хушрӯ. Ишам 400 сомон. Мана иношама? Иношам 400 сомон. Иш 450 сомон. Бовар кунен беҳтарину беҳтарин аксия дар ин нуқтаи савдо рафтестай. Ҳатман омада ай пеш дида харидорӣ кунен. И тройка ҳам 400 сомон. Ана и тройкаям фасон ай духтаро брукшкати ай болош бо накид дора 400 сомон. Ана паплинакои вишифкадор доран. Ҳам фасонан иёшонам рубашни. Ино чанд сомон? Ана тамошо бино. Паплино 200 сомон. Вишифкадор паплин. Мана ягон ҷода ин нарх нестай. Ҳамин нуқтаи савдо ки ҳозир ман авор гирифтестам, ягон боруш ягон ҷода ин нарх нестай. Барои ҳавай фурсат аз даст надода. Тамошо бино биёен барои ид харидорӣ кунен. И барои ид ин нархай. Баъд аз ид бо нархошон камакак дига мешава. Барои ҳавай намхе ира бинен охи турецки тоза. Мана 400 сомон. Паплин бо чихели ранг дора? Фақат амин ду рангай? Ҳа, сиёшам нишонтиен. Ина сиёша бинен 200 сомоне духтаро. Беҳтарину беҳтарин нарх. Мана ин модела бинен охи чихе фасонай 200 сомонӣ. Ҳатман биёен. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, якум қатор. Мана рӯзҳои наздик шашум дарвозашам кушода меша аллакай. Аз шашум дарвоза дар омадан бо шумода осонайда дарам меёбен нуқтаи савдора. Якум қаторай. Бо биёен бинен борошона тамошо кунен, интихоб кунен.